Одам алайҳиссалом фарзанде бо номи Шис дошт ва ё Сиф. Шис ҳамчун ҳадия аз ҷониби Аллоҳ ба Одам буд. Ҳатто маънои номи Шис худ ҳадия ва ё ин ки инъом мебошад. Аллоҳ Шисро ба Одам алайҳиссалом ато мекунад баъди кушта шудани фарзандаш бо номи Ҳобил. Ҳобил фарзанди ботақво буд, бандаи солеҳи Аллоҳ буд. Одам алайҳиссалом бисёртар ба Ҳобил дилбаста буд. Вақте ки Одам Ҳобилро аз даст медиҳад, бисёр ғамгин мешавад. Аз ин рӯ Аллоҳи мутаол баъди Ҳобил Шисро ато мекунад, ки ӯ на танҳо фарзанди ботақво, балки паямбар ва расули Аллоҳ мешавад. Одам алайҳиссалом ӯро Шис ном кард, азбаски ӯ ҳадия ва ё инъом аз ҷониби Аллоҳ буд. Шис ба падараш бисёр наздик буд. Ӯ дастуроти падарашро иҷро мекард ва аз падараш илм мегирифт. Ӯ ҳатто ба бародаронаш, ба бародарзодаҳояш ва дигар хешовандони дуру наздикаш ёдовариҳо мекард. Одам алайҳиссалом то дами зинда буданаш ба мардумон оғози офаринишро ёдоварӣ мекард, зеро дар он замон чизи дигаре набуд, ки оидаш ба мардум ёдрасӣ бикунад. Оиди ибодат кардан ба Аллоҳ ва оиди чӣ ваъда додани шайтон ба Аллоҳ ва ба ин монанд чизҳоро нақл мекард. Инак баъди оне ки Одам алайҳиссалом вафот мекунад, Шис ба фарзандони Одам ҳокимӣ карданро оғоз мекунад. Ӯ одилона ҳокимӣ мекард мутобиқи шариати Аллоҳ. Ӯ дар байни мардумон ягонагиву муттаҳидиро барқарор кард. Бо вуҷуди ин, шайтон ҳилаву найранг ва андешаҳои бадашро идома медод. Аз тарафи дигар, Қобил ва насли ӯ дар рӯи замин афзоиш ёфтанд. Адади онҳо аз адади одамони Шис зиёд гардиданд. Яке аз фарзандони Одам алайҳиссалом бо номи Қобил ва ё Кайн феъли бадкина ва душманона дошт. Ӯ хасис ва мутакаббир буд ва бисёр хислати дурушт дошт ва бо ӯ ҳамкорӣ кардан бисёр кори мушкил буд. Ва ӯ чӣ кор кард? Ӯ хост, ки аз дигар наслҳои одам дур шавад ва дар макони хело аз дигарон дур зистанро идома дод. Одам алайҳиссалом то дами марги худ бо Шис ва бо дигар фарзандонаш дар мавзеи кӯҳии зиндагиро идома медиҳад, вале фарзандаш Қобил бошад, хост, ки ба ҳамворӣ бикӯчад. Баъди чанде ба Шис алайҳиссалом амр аз ҷониби Аллоҳ меояд, ки ба қавми Шис манъ аст, ки бо қавми ба замини ҳамвор рафта якҷо шаванд. Инчунин як аломати фарқкунандаи дигар: мардони қавми Қобил бениҳоят намуди бадсурат доштанд, вале занҳояшон баръакс хело зебо буданд. Ва қавми Шис бошад вазъияти баръакс доштанд. Мардонашон хеле хушсурат ва занҳояшон безеб буданд. Ин дар ривоят чунин омадааст. Ин сухани бофтаи ман ва ё каси дигар нест. Ривоят шудааст, ки Иблис замоне худро ба шакли писари ҷавоне муҷассам мекунад, яъне ҳамчун шогирд. Ӯ ба назди оҳангаре меравад, ки бо оҳан сарукор дорад. Ӯ аз оҳангар хост, ки ӯро ба сифати шогирд қабул намояд ва дар натиҷа ӯ як най омода мекунад. Баъдан ӯ ба назди одамон баромада он найро ба одамон нишон медиҳад. Ӯ ба воситаи ин най ҳар гуна садоҳоро менавозад, садоҳоеро, ки мардум то он дам нашунида буданд. Он замонҳо замонҳои саршавии таърихи башарият буд. Аз ин хотир чунин садоҳо барои мардум ғайриоддӣ буданд. Баъдан шайтон нақораи калоне сохта ба он заданро оғоз кард. Мардум дар гирди ӯ ҷамъ омаданд. Ба онҳо аҷиб менамуд, ки ин чӣ садоҳои шавқоваре бошад. Баъдан ӯ асбоберо аз металл месозад ва онҳоро бо ҳам мезанад ва аз онҳо низ садоҳо мебарояд. Одамон то рафт зиёд мешуданд. Баъдан ӯ карнай месозад ва ба он пуф мекунад ва аз он низ садоҳо мебарояд. Одамон боз ҳам зиёд шуданд. Онҳо хело ҳавасангез ва пурҳаяҷон шуда буданд, ки онҳо чӣ хел одамони ихтироъкор, онҳо аз мо дида тараққӣ карда. Одамон аз он садоҳо то дараҷае саргарм шуда буданд, ки оҳиста оҳиста амрҳои Аллоҳро фаромӯш карданд. Вале аз тарафи дигар Шис алайҳиссалом ба қавми худ ёдоварӣ карданро идома медод ва ба онҳо мефаҳмонид, ки чӣ хуб асту чӣ бад. Аён аст, ки мақсади шайтон дар байни одамон бадиро биёварад ва онҳоро гирифтори гуноҳ бикунад. Ба ҳамин хотир ӯ найеро сохт, ки аз он садои форам мебаромад. Гуфта шудааст, ки вақте ӯ ба одамон садои форами найро нишон дод, одамон ҷисмҳои худро баробари зарбаи садои най меҷунбониданд. Ва воқеан то чанде мусиқӣ шиддатнок бошад, бадани шумо ҳамон қадар бо шиддат ҳаракат мекунад. Инак онҳо рақсиданро оғоз карданд. Ҳамин тавр шайтон мусиқӣ ва асбобҳои мусиқиро ба ҷомеа ворид кард ва ба ин восита ӯ одамонро идора карда метавонист. Одамон ҳатто барои худ рӯзи айшу ишратро барқарор карданд, бегоҳи шанбе. Ҳайратовараш дар он аст, ки ин одат то замони мо омада расидааст. Дар ин рӯз одамон ҷамъ мешуданд, онҳо асбобҳои мусиқиро гирифта менавохтанд ва дар гирди онҳо дигарон ҷамъ мешуданд. Баъдан онҳо баданҳояшонро ба ҳаракат медароварданд, мерақсиданд, мепариданд. Он чизе, ки мо имрӯзҳо шабнишинӣ мегӯем, онҳо воқеан шабнишинӣ мекарданд. Инак замоне шайтон ба назди гурӯҳе аз одамони қавми Шис алайҳиссалом омад. Чаро ба назди онҳо омад? То ки дар онҳо шубуҳот ворид кунад. Ӯ онҳоро водор сохт, ки ба фармони Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала шубҳа кунанд. Барои чӣ ба мо иҷоза нест, ки бо бародарони худ, бо хешовандони худ якҷоя шавем? Баҳри чӣ ин қонун лозим аст? Маънои ин маҳдудкунӣ дар чӣ аст? Чӣ бадие дорад бо онҳо якҷо шудан? Ва чӣ гунае ки ривоят шудааст, мардуми дар кӯҳ буда шунидани садои найро оғоз карданд. Шояд ки кадоме аз писарони ҷавон аз он ҷо дар мегузашт, ки ногаҳ шунид. Ба онҳо ин садо писанд омад ва онҳо ба самти он ҳаракат карданд. Онҳо намедонистанд, ки ин садо аз куҷо меояд, вале ба самти он ҳаракатро оғоз карданд. Ҳамин тавр он одамон дар ҳамворӣ духтаронро диданд. Кадоме аз онҳо гуфт, ки биёед танҳо як назар мекунем, ки онҳо он ҷо бо чӣ машғуланд. Инак онҳо аз кӯҳ фаромаданд ва ба ҳамворӣ рафтанд. Рӯйдодҳои ҳамвориро аз дурӣ назар карданд ва ин манзара онҳоро ба сӯи худ ҷазб кард. Дар аввал онҳо нияти кори бадеро надоштанд, вале онҳо диданд одамонеро, ки мерақсиданду мепариданд. Инчунин онҳо духтарони хело зеборо диданд. Онҳо андаке наздик шуданд ва вақте ки наздик шуданд, духтарон онҳоро пай бурданд, зеро онҳо мардони хушсурат буданд. Духтарон онҳоро дида зебогии худро ба онҳо намоиш доданд. Онҳо либоси худро он гуна мепӯшиданд, ки диққати онҳоро ба худ ҷалб мекард. Ин аввалин боре буд, ки шайтон инро ба онҳо омӯхт. Ҳамин тавр мардону занон ба воситаи мусиқӣ бо якдигар наздик шуданд ва якҷо ҷамъ шуданд ва ин дар байни мардону занон аксуламал пайдо кард ва шайтон низ дар ин ҷо нақши худро бозид. Мардон ва занони ҷавон бе ягон ҳадду маҳдудият якҷоя рақсиданро оғоз карданд. Олимон ба он назаранд, ки айнан он замон зино пайдо шудааст. Оҳиста, вале аниқ ин дар тамоми дунё паҳн шуд. Бо пайдоиши аввалин асбоби мусиқӣ, яъне най, айнан тавассути он шайтон муяссар гардид, ки мардонро бо занон омехта кунад, онҳоро ба рақсидан водор сохт ва бо гузашти андаке вақт ин ба зино оварда расонид. Инак ин одамон ба макони худ бармегарданд. Баъди аз мусиқӣ ҳаловат бурдан, бо занони зебо айшу ишрат кардан ва аз рақсу шабнишиниҳо ҳаловат бурдан, онҳо баргаштанд ва инро ба дигар ҷавонон нақл карданд. Шумо тасаввур намекунед мо чӣ ҳаловате бурдем. Ба ростӣ мо садоҳои аҷоибе шунидем. Ва дафъаи дигар аллакай ҷавонони зиёд омаданд, баъдан аз онҳо ҳам зиёдтар. Ва ҳар боре ки шабнишиние мешуд, одамони ҷавон бо ҳам якҷо мешуданд ва гуноҳ содир мекарданд. Бо ин тарз аввалин гуноҳе ки дастаҷамъона ба амал омадааст, зино мебошад. Гуноҳҳои дигар ҳар яке дар алоҳидагӣ ва ноаён амалӣ шуданд ва ҳамин тавр гуноҳи зино пайдоиш ёфт. Мадди назар дошта бошед, ки он замон мардум ширк анҷом намедоданд. Онҳо ба Аллоҳ шарик намеоварданд, ғайр аз Аллоҳ ба касе дигар ибодат намекарданд. Вале оҳиста оҳиста, қадам ба қадам шайтон онҳоро ба ин гуноҳи вазнинтар оварда расонид. Қадам ба қадам. Аз ин хотир Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар Қуръон мегӯяд: لا تتبعوا خطوات الشيطان. Гомҳои шайтонро пайравӣ накунед, аз паси шайтон қадам назанед. Шайтон бисёр оқил аст. Ӯ хеле хуб медонад одамро, медонад, ки оиди чӣ фикр дорад. Иблис фаҳмид, ки ҳоло наметавонад одамонро ба гуноҳи ширк водор созад. Ҳоло каме барвақт аст ва одамон мақсади ӯро метавонанд, ки бифаҳманд. Дар аввал ӯ хост ба одамон чизеро бидиҳад, ки онҳоро ба фаромӯш кардани Аллоҳ водор созад. Аз ин рӯ ӯ ба онҳо муҳаббати мусиқиро васвос кард ва он дар навбати худ ба зино овард. Иблис онҳоро ба зино оварда расонид.